фатҳулло, аввалан шуморо бо зодрӯзатон табрик мегӯем ва фикри андешаҳои шумо дар бораи бозии дирӯза бо тими миллии Баҳрайн. Раҳмати калон барои табрикатон. Бозие ки дина гузашт дар Баҳрайн бо тими миллии Баҳрайн хеле бозии хуб гузашт. Бозигаронон ҳама маҳорати хуб нишон доданд. Аз тарафе ки камтар борон буд, бозӣ камтар вазнин гузашт. Мо чизе ки мураббӣ ба мо гуфт, мо ҳамашро кардем. Ҳозир омодагӣ мо ба бозии Йемен аст. Кӯшиш мекунем ки дар бозии Йемен чӣ қувват дорем, чӣ маҳорат дорем, ҳамаашро нишон диҳем. Мақсади мо фақат ғалаба аст. Кӯшиш мекунем ки мухлисоне ки дар Тоҷикистон интизори бозӣ ҳастанд, мо кӯшиш мекунем ки ғалаба кунем. Ташаккур ва барори кор. Раҳмати калон.